рустам азимӣ сарояндаи ҷавони тоҷик ва аъзои дастаи РА Group бори аввал дар собиқаи ҳунарияшон сурудҳоеро иҷро карданд ки таърифи онҳоро аз падару бобоёни хеш шунидаанд. ин сабки мусиқӣ бештар дар солҳои 80-уми асри гузашта машҳур буд. мо бо ҳамроҳи режиссёрон каме суҳбат кардем, дорем бо читак бошад ва худ қариб ки як ҳафта аз интернетҳо ҷустуҷӯ кардам тарзи либоспӯшии он солро, тарзи оҳангҳою ҳамон зарбҳои задани битҳои мегӯяд дар мусиқӣ ки монанд бошад, ҳаматарафа монанд бошад. қариби зиёда аз 2 моҳ мо сари ин мавзӯъ кор кардем, ҳамроҳи бузургони шахси маслиҳатҳо гирифтем. рустамҷон ҳамон либосҳое ки давраи 85-84 буд мо мепӯшидем. айёми ҷавонӣ мо ҳама хел гузашт. баъд имрӯз ба омада ҳунарнамоии моро рустамҷон ҳамон айёми ҷавонии моро ёдбуд карда мана моро хурсанд кард ва ҳамкасбои ман, ҳамсолои маро димоғҳошонро чоқ кард. ҳунарпешагон ва мухлисон он солҳоро давраи оғози таронаҳои эстрадӣ меноманд, ки пояи мусиқии имрӯзаи попро гузоштанд ва ҳанӯз ҳам шефтагони худро доранд. баъзе аз он гурӯҳҳои ҳунариву овозхонҳо, ки он замон машҳур буданд, ҳоло нестанд ва ё камранг гаштаанд. умуман агар иттиҳоди шӯравие гирем, агар боз ансамблҳои ба монанди гулшан ансамбли ялла буд, ки дар тамоми иттифоқи шӯравӣ машҳур буд. аз Беларусия песняры буд. Хаймана аз Федерация Россия гӯем бисёртар земляне буд. Самоцветы хеле гурӯҳҳои маъруфтарин буданд. Хеле ҳофизоне ки эстрада намошуда ҳофизони халқӣ ба мисоли устод Ҷӯрбек Муродов буданд. Бисёр дар тамоми иттиҳоди шӯравӣ албатта машҳур буданд. Ба монанди Алла Пугачёва, Кобзон. одатан дар урфият мегӯянд ки якта дек ва дута кала дами ҷӯшад. Аъзамхон Акбаров, раҳбари ширкати телевизион ва радиои Азия ва гардонандаи маҳфилҳои ҳунармандон ҳам худро яке аз ташаббускорони эҳёи ин навъи мусиқӣ медонад. вай чанд соли охир бо роҳандозии лоиҳаи дар мавҷи хотираҳо барномаҳои бозхонии таронаҳои пешинаро баргузор кард. қонун аст, қонуни зиндагӣ ҳамин аст ки давраи мо дигар буд. ҳар давра дар ҳар синну сол як нафосату як чизи аҷоиби худаша дорад ва ҳар яки мо тавассути ягон суруд, тавассути ягон консерт, тавассути ягон намоиш ё ягон филм худро бо ҳамон давраҳо пайваст мекунем ва ҳамеша мегӯем ки ҳамон давраҳо аними хел филмҳо буданд, ҳамон давраҳо давраҳои дигар буданд. аслан замон чӣ хеле ки ҳаст ҳамин хел аст. фақат дар дасти мо ҳаст ки мо чӣ гуна зиндагӣ барпо мекунем, чӣ гуна замона месозем, чӣ гуна ҷамъият месозем. рустам азимӣ, овозхони 33 солаи тоҷик мегӯяд, бо пешниҳоди ин навъи мусиқӣ барои иштирок дар барномаи консертиаш тӯли 4 рӯз ва дар 6 баст ҳаводорони зиёд ҷамъ шуданду аз он истиқбол карданд. ӯ ҳарчанд дар ин роҳ навкор аст, вале яке аз ҳунарпешагони пуркор дониста мешавад. то солҳои охир ва бунёди гурӯҳи ҳунарияш вай дар Русия муҳоҷири меҳнатӣ буд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.